салом алейкум мухлисони азиз. барои саволҳои пайдарпайи шумо ки филми меҳмони нохонда дуюм сезон шавҳар дар иҷора кай мебарояд дар интернету дар инстаграму дар имоҳо бисёр саволҷавоб мекунед. ина барои шумо мухлисои азиз. ина Алишер Равшанов айни ҳол дар омодагии овозпартоӣ ҳастам. главный режиссёри мо Акмал Ҷумаев. албатта дар тамоми корҳои мо Акмал Ҷумаев ба як по рост меистад. айни ҳол овози моро запс карда истоданд. ку як бор кори шуморо бинем ку рафтем ку як ҳамон муман 5000 қарздор буд ба сари хеш табу рафтага. як ду се ҳамуман 5000 қарздор буд ба сари хеш табу рафтаги. гӯш мекунем. намедонам ҳамун 5000 намерасам. муман хес буд рафт хони хеш. оли момад ака қарз гуфта кофта гашта. охи ту як бор мара сухан намекунӣ ё ин охима дар бара дистодагӣ кори ту ҳалай. чӣ гуфтани барои мухлисон? гуфтанем ки на қариби хариб шумо худованд розӣ боша ба хоси Аллоҳ будуш мекунем пешкаши шумо мегардонем. албатта барои шумо бо мо бошен. ба наздикӣ Акмал Ҷумаев. зинда бошен. ама каса хай мо запис кардесем. худо хоҳад як мопас ба чизи мухлисон мебарояд ба диско ҳатман тамошо кунед. ай тамоми интернетҳо тамом интернет сайти Акмал Ҷумаев Алишер медиа. не сайти ма алибоҷо мевата парвона.